бемории зарбарвини намуди А, бемории сюрати аст. Авҷаш аз моҳи август то моҳи декабр дар тамоми ҷумҳурӣ оғоз мегардад ва тӯл меёбад. Гирифтори ин беморӣ бисёртар кӯдакҳо аз синни 2 солагӣ то 16-18 сола ҳастанд. Баски ин бемории сюрати аст, ҳатман ба хона духтури оилавӣ бояд фарёд карда шавад, аз тарафи духтури оилавӣ ташхис монда шавад ва баъде ки ташхис муайян шудааст, ҳатман кӯдак то 2 ҳафта то 3 ҳафта вобаста ба вазбинии ин беморӣ дар хона нигоҳ дошта мешавад. Дар Тоҷикистон ин намуд беморӣ ҳам намуди бо зардии пӯсту лоопардаҳо, ҳам намуди безардиаш бисёр аст. Дарунравӣ, бо таби баланд, бо партои қайкунӣ, дилбеҳузурии тӯлонӣ. Беморӣ кӯдакро лоғар мекунонад, сабаби зардии баланд мешавад. Авҷи ин беморӣ метавонад дар оилаҳо гирифтори чанд кӯдак шавад, ҳамчун эпидемия паҳн шавад. Беморӣ дар кӯдакҳое ки зардияшон бисёр баланд аст, ҳаҷми ҷигарашон калон аст. Ба ин хел кӯдакҳо нисбатан тавсия дода мешавад ки машғули тарбияи ҷисмонӣ ва даву тоз камтар шавад. Дар кӯдакҳое ки зардӣ нест, онҳо гирифтори зардӣ нашудаанд, зардии пӯсту лоопарда ва ҷигарашон чанде калон нест, ин маҳдудият надорад. Пешгирии ин беморӣ фақат дастҳои шушта, оби тоза, муносибат бо гирифтори бемориҳо ба кӯдакҳо ҳарчи камтар парҳез аст. ҳаракат кунед дар боғчаҳо ва дар мактабҳо. Агар ки кӯдакатон бемор аст, настараш набаред. Ин сабаб мешавад ки кӯдакҳои бемор кӯдакҳои солимро бемор мекунанд. ҳатман агар кӯдакатон як шаб ҳам таб карда бошад, сабаби таб карданашро бифаҳмед. он вақт баъди муайян шудани сабаби беморӣ ва табобати беморӣ, он вақт ба мактаб ё боғча равон кунед.